салом ҳамватанони азиз, Алиакбар ҳастам, роҳбари канали Ҳамнавод дар YouTube. Хитоби ман ба баъзе анаҳмон савдогарое ки ҳамин корро ташкил карданду мисол орҳои худро фурӯхтан, пули худашонро гирифтан ва инро фаромӯш накунед ки ин насибатон намешавад. Куҷое медорем мебинем ки дар он ҷо хабарҳои бардурӯғе ки мисол ҳамин чиз паҳн шудагиа ва мо бояд захира кунем. Биед дӯстони азиз, ба гапи мардум бовар накунед ва худатонро ҳам овора накунед ва асаботонро вайрон накунед. Ҳамааш тинҷ аст, шукронаи Худо. Ягон камбудӣ нест ва чизе ки шумо мешунавед, инҳо ҳамааш гапҳои дурӯғ аст. Дар хидмон як чиз аст, дӯстони азиз, ки як кас телефон фурӯшид, ҳама телефон фурӯш мешавад. Як кас орд фурӯшид, ҳама орд фурӯш мешавад. Ва ҳамин асосаш ҳамин аст, ки чизе ки мақсад ҳамон чиза надорӣ, ягон таҷриба надорӣ, дар ҳамон роҳ наравед. Ва ана ҳамин рӯз ҳаминро нишон медиҳад, ки мақсад ордҳое ки тон мондагиянд, харидагӣ мондагиянд савдо нест ва ҳозир мардум рафтеста. Мақсад мо мебинем дар шабакаҳои иҷтимоӣ очирати орда истодагиянд, ки 5 лимча, яъне 5 хобча, 6 хобча орд гирифтестиянд. Дӯстони азиз, инҳо ҳамаш бар зарари худатон мешавад, чунки бисёриҳо дар шаҳри Душанбе дидем ҳамин кор шудеста ва хонаҳои шаҳри Душанбе ҳамаш гарм аст ва он орди шумо вайрон мешавад дар муддати кӯтоҳ ва ин бар зарари шумо аст. дӯстони азиз, ором шавед, ҳамаш хуб аст, ба хайр аст, шукронаи Худо, ҳамаш тинҷию оромӣ аст. ҳамон нафароне ки ҳамин корро ташкил карданду мисол ордҳои худро фурӯхтанд, фикри ин дунётона накардем, фикри ӯ дунётона кунем, ки дар дунё чӣ ҷавоб метем ба ҳамин корҳои кардагитон. Ки мардум ин қадар саргардон, мардума саргардоншавиш ҳамин қадар ба сайтида, ки ба он ҷавобгарӣ дорад. дӯстони азиз, чандин зангҳо, чандин смс паёмакҳо омад, ки ман ҳоло маош надорам, маошамро нагирифтам, ман чӣ кор кунам, ки мақсад хонагиҳо орду рӯған гуфтестиянд, ки захира кунем. дӯстони азиз, биед ҳамин корро бас кунед ва чанд қа пеш дар бораи банан ҳамин корро кардем ва чанд қа пеш, чандин солҳои пеш дар бораи заминҷунбӣ, дар бораи бия вақт бизнеси шам давдад, агар хотиртон бошад, бизнеси шам. ва имрӯза ҳаминро нишон медиҳад, чизе ки дар дастшон аст наметавонанд фурӯхтан, ҳамин чиза пешниҳод кардан мардум саргардон. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки мардуми моро саргардон накунед, падару модарони моро саргардон накунед. мардуме ҳастанд, ки пул надорад, мардуме ҳастанд, ки дар ғарибӣ аст, мардуме ҳастанд, ки пир ҳастанд, наметавонанд бозор рафта ва он илоҷ карда як кор кардаам ба бозор меравад. ва дӯстои азиз, ҳар чизе ки мекунем фикр карда кунем, ки дар ин дунё не дар он дунё ҳатман ва ҳатман ҷазоша мебинем. пешгирӣ дар ҳар давлат, пешгирӣ ҳамин касалиро мегиранд, ки ҳамин чиз нашавад. ва шумо бошед паника карда, ҳамада паҳн кардастем, ки тари як чизро намедонед. ҳар як чиз ба худаш ҷавобгарӣ дорад. дӯстони азиз, ва инро фаромӯш накунед, ки ягон давлат бар зидди миллати худаш ягон кори бад намекунад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳар чизе мекунанд барои фоидаи мо мекунанд. дар гапи мардум нигоҳ накунед. мардум ҳар гаперо мегӯяд, шумо асосашро надонед, бовар накунед. ростига ман бисёр зиқ шудам, чунки бисёр смс паёмакҳо, бисёр зангҳо омад аз Москва, ки ман ҳоло маош надорам ва аз хона ба ман гуфтестанд, ки захира кунем. чиро захира мекунем? ҳама вақт дар хона бояд захира бошад, як хобча, ду хобча, се хобча орд бояд бошад. ин барои ҳар яки мо фоида дорад. ҳозир ки меравем мегирем 5 хобча, 6 хобча, 10 хобча одамо гирифтестиянд. ҳар чизе ки аст дар шабакаҳои телевизионӣ ва дар дигар чизҳо шуморо хабардор мекунанд. дӯстони азиз, ба гапи мардум бовар накунед. ин гапҳо ҳамаш дурӯғ аст, асос надорад. барои ҳамин хабар бисёр паҳн шудан ва мардум аз саргардониву аз дигар чиз мондан, биед ҳамин видеоро лайк мемонед, наздикотонам гап занед, дар ҳамин видео лайк монанд, ки паҳн шавад видео ва мегзарем ба қисми видео, баъдан боз суҳбат мекунем. ва ҳама он овозаю сару садаҳое ки дар як қатор шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардидаанд, асоси воқеӣ надоранд. ба ҳамин хотир аз аҳолии кишвар эҳтиромна хоҳиш менамоям, ки ба ин гуна овозаҳо бовар нанамоянд ва ба таҳаллука наафтанд. ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муоинаи ҳама гуна бемориҳои сироятӣ, миқдори зарурии маводҳои доруворӣ, маводҳои безараргардонӣ ва маводҳои муҳофизатӣ ки зарур мебошанд омода гардидааст. дар асоси тадбирҳои андешидашуда аз сокинони мамлакат эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустии мамлакат қоидаҳои санитарӣ гигиениро риоя намуда муваққатан аз ҷойҳои серодам худдорӣ намоянд.
имрӯз ҳама он тадбирҳое ки аз ҷониби сохторҳои дахлдор андешида мешаванд танҳо ҳадафи пешгирии интиқоли ин сироятро ба ҷумҳурии тоҷикистон доранд. ба аҳолии кишвар тавсия дода мешавад ки муваққатан дар ҷойҳои оммавӣ дар чорабиниҳои оммавӣ ширкат наварзанд ва ё ки гигиенаи шахсиро риоя намоянд. ба гигиенаи шахсӣ шомил мешавад ин пеш аз ҳама тез безарар гардондан ва ё ки шустани дастҳо тавассути маводҳои безараргардонанда ба монанди собун ва ё ки дигар маводҳои безараргардонанда. ҳамзамон худдорӣ намудан аз ба оғӯш кашидан, бусидан ва ё ки бо даст салом намудан. ҳамзамон истифодаи ниқобҳои тиббӣ дар чорабиниҳои оммавӣ ва ё ки дар дохили нақлиёти рости гап навай Тоҷикистон омад иҷа такме кардан дар кор будай, регистратсия кардан дар кор будай, граница гузаштан дар кор будай. ягон одами боваринок нест ки ман қатъиян граница бирам. ҳозиро шофёрро бисёрш ховоноанд, барои пул шуда бисёр мераванд миям. мақсад эҳтиёт кардан дар кор одами боваринок дар рафтан дар кор. барои ҳамин чӣ кор мекунем? акамон рости гап тӯли 3 моҳ мешавад ки мо ҳамкорӣ мекунем, яъне рекламашро ман мекунам дар ҳамин канал. то ҳозира ягон шикоят омадагӣ нест. ин ҳамонро нишон медиҳад ки дар кори худаш содиқ аст, дуруст аст. ба ҳамин хотир ҳам як када шумо метавонед ки бовар кунед, рақамош дар рӯи экран ман мебурад, дар ҳозир сахтанӣ кунед, мисол худтонро нафоред, ина ҳеҷ проблема буд, ина ҳеҷ хеле буд. ҳамаша мо мақсад бо ба назар мегирем, ислоҳ мекунем. лекин боварӣ дорам ки иншоалло ки хуб рафта меояд. ин ҳам дар ҳолест ки сохторҳои марбута аз ҷумла вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки то ҳол дар мамлакат ягон ҳолати гирифторӣ ба ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. бино ба маълумоти сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, фаровонии бозор ва мӯътадилии арзиши маҳсулоти ниёзи мардум дар давраи зимистон ва аввали баҳори соли равон аз захира ва фароҳам овардани рақобати солим дар бозорҳо вобастагии зиёд дорад. дар ин робита аз ҷониби роҳбарияти шаҳри Душанбе тадбирҳои муассир ба роҳ монда шудааст. захираи маҳсулот аз қабили картошка ба миқдори 10013 тонна, пиёз ба миқдори 3996 тонна, равғани растанӣ ба миқдори 340 тонна, биринҷ ба миқдори 156 тонна, орд ба миқдори 3000 тонна ва шакар ба миқдори 5000 тонна захира карда шуд. бояд қайд намуд ки айни замон дар амборҳои корхона пиёз ба миқдори 799 тонна, равғани растанӣ ба миқдори 675 тонна, шакар ба миқдори 5000 тонна, биринҷ ба миқдори 154 тонна ва орд ба миқдори 1900 тонна боқӣ мондааст. маҳсулоти захирагардида дар шароити хуб нигоҳ дошта шудааст. дар баробари ин аз ҷониби роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатӣ оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия дар шаҳри Душанбе барои харид ва захира кардани орд, картошка, равған, корхонаи воҳиди давлатии бозори саховат ва даромадгоҳи бозори мергон ва инчунин дар назди майдончаи собиқ бозори қарияи боло ташкил намудаем ва мо бо воситаи ин ярмаркаҳо ҳамарӯза молу маҳсулоти захиранамудаи худро бо нархҳои дастрас нисбатан арзон ба бозорҳо ба фурӯш мебаронем. бархе аз соҳибкорону тоҷирон ба таври сонъӣ арзиши маҳсулотро боло баранд. аз ин рӯ шаҳрвандонро зарур аст ки ба чунин ҳангомаҳо дода нашаванд ва худ омили болоравии нархи анвои ғизоӣ серталабот гарданд. сокинон ва харидорон гардонем молу маҳсулотҳои корхонаро. ин ҳама ҳангомаҳо ҷиҳати камбудӣ ва норасоии молу маҳсулот дар бозорҳои шаҳри Душанбе ин беасос мебошанд ва аз сокинони шаҳри Душанбе хоҳиш мекунем ки ба овозаҳои бардуруғ бовар накунанд. ва ҳама он овозаю сару садаҳое ки дар як қатор шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардидаанд асоси воқеӣ надоранд. ба ҳамин хотир аз аҳолии кишвар эҳтиромна хоҳиш менамоям ки ба ин гуна овозаҳо бовар нанамоянд ва ба таҳаллука наафтанд ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади
муоинаи ҳама гуна бемориҳои сироятӣ, миқдори зарурии маводҳои доруворӣ, маводҳои безараргардонӣ ва маводҳои муҳофизатӣ ки зарур мебошанд омода гардид. худдорӣ намудан аз ба оғӯш кашидан, бусидан ва ё ки бо даст салом намудан, ҳамзамон истифодаи ниқобҳои тиббӣ дар чорабиниҳои оммавӣ ва ё ки дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ. хуш дӯстони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. фикр мекунам ки як видеои фоиданок шуд барои мардуми мо ва мехоҳем ки ин видео бисёр паҳн шавад ки то ин ки дигар апаҳо хоҳару модарони мо бехабар намонанд. боқӣ дар паноҳи худованд бошед, худатонро эҳтиёт кунед. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.